Додситонии кулли Тоҷикистон ба таҳқиқи дубораи парвандаи марги Азизмад Юсупов сардори Ситоди ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Кӯлоб оғоз кардааст. Додситонии Кӯлоб қаблан гуфта буд ки капитан Юсупов худкушӣ кардааст ва бо ин далел парвандаи марги ӯро қатъ кард. Наздикони Азизмад Юсупов ба худкушӣ бовар надоранд. Онҳо ба дастгоҳи иҷроияи президент ва Додситонии Кӯл ариза навишта хостанд ки парванда аз нав таҳқиқ шавад. Пайвандонаш иддао доранд ки ӯ кушта шудааст. Парвандаро феълан муфаттишони Додситонии кулли Тоҷикистон таҳқиқ доранд, аммо масъулони Додситонии Кӯлоб мегӯянд ташхис худкушӣ ин мардро собит карда буд. Як манбаъ дар Додситонии Кӯлоб рӯзи 29 май ба радиозудӣ гуфт ҳолатҳое ки касе ӯро кушта бошад ва ё ба худкушӣ расонда бошад ошкор нашуд. ҷасади капитан Азизмад Юсупов сардори Ситоди ҳолатҳои фавқулодаи Кӯлобро рӯзи 19 феврали имсол аз таҳхонаи манзили иҷорааш ёфта буданд. Соле Юсупов падари капитан Азизмад Юсупов рӯзи 29 май дар суҳбат бо радиозудӣ гуфт миёнаҳои мои мард аз Додситонии Кӯлоб хабари қатъи парвандаи марги писарашро дарёфт кард. Ӯ гуфт чун ба худкушии писараш бовар надошт, аз рӯи ин қарор шикоят бурд. Ин мард мегӯяд ҳеҷ далел вуҷуд надошт ки писараш худкушӣ кунад, чун дар кору зиндагӣ мушкил надошт.